салом давталабони азиз, бо шумо Ғафуруф Алиакбар ҳастам. имрӯз давом метиҳем саволҳои графикии кинематикаро. Якум график ин ҳаст графики дар маркази митеси омада, яъне ки дар 40% ҳаст. ин график ёфтани ҳаракати мошин, яъне ки ҳаракати мошин чӣ гуна аст. ҳаракати мошин яъне ки мунтазам аст, номунтазам аст, собитшитоб аст, бояд ҳамеро мо муайян кунем. Барои муайян кардани ҳаракати мошин ба мо даркор аст суръат. Яъне ки агар мо донем ки аз аввали ҳаракат то охири ҳаракат ҷисм бо кадом суръат ҳаракат карда аст, мо метавонем гӯем ки ӯ кадом намуди ҳаракат кардааст. Яъне ки агар суръаташ доимӣ бошад мунтазам, агар ҳархела бошад номунтазам, агар як ранг зиёд шавад собитшитоб, агар як ранг кам шавад собитшитоби чӣ камшаванда. Барои инро муайян кардан мо бояд аввал суръатҳои онро дар ҳар як сония муайян кунем. Якум суръат баробари дар ин чӣ додааст? Координата. Ягон формаи суръат медонем ки координата дошта бошад. Бале, в баробари чӣ? X тарҳи x0 тақсими t. яъне ки v баробари x минус x0 тақсими t. фарз кардем ман мехоҳам ки дар якум сония суръати онро ёбам. дар якум сония координатаи охирааш чанд аст? 20. аз чанд сар шуд? аз 10. аввалаш чанд аст? 10. 20 тарҳи 10. 10 тақсими 1 баробари 10 метр тақсими чӣ? сония. яъне ки суръати ман дар якум сония ба чанд баробар аст? ба 10. дар дуюм сония v баробари x тарҳи x0 тақсими t. дар дуюм сония суръати ман координатаи охираи ман ба чанд баробар аст? дар дуюм сония координатаи охираи ман ба чанд баробар аст? ба 30. охира ба 30. аввал аз чанд сар кардам? аз 10. 30 тарҳи 10 чанд мешавад? 20. 20 тақсими 2 баробар аст ба чанд? 10 метр тақсими чӣ? сония. дар сеюм v баробари x тарҳи x0 тақсими t. дар сеюм сония координатаи охираи ман ба чанд баробар аст? координатаи охира ба 40. аввала чӣ? аввала ба 10. 40 тарҳи 10 30. 30 тақсими 3 баробар аст ба чанд? 10 метр тақсими сония. ман чӣ кор кардам? ман суръати ҷисмро дар якум сония, суръати ҷисмро дар дуюм сония, суръати ҷисмро дар сеюм сония муайян кардам ва ба хулосае омадам ки суръатҳои ҷисм дар ҳар як сония якхеланд, яъне ки дар ҳар як сония дода шуда суръатҳои ҷисм ба 10 метр тақсими сония чианд? баробар мебошанд. ва ман аз ин хулоса баровардам ки ҷисм мунтазам ҳаракат карда истодааст. чаро мунтазам? барое ки суръат тағйир наёфт. агар суръат тағйир меёфт баъдан номунтазам мегуфтам, аммо суръат тағйир наёфт. а чизе ки шумо дидестен ки зиёд шидестай, ин суръат несте, ин чиай? координатай. ин оддияй охи. агар мо суръат дошта бошем, координата чӣ кор мекунад? зиёд мешавад. мақсад мо рафтан гирем, масофаам чидан мегира, зиёд чидан мегира. лекин мо бояд ҳараката айрӯи чӣ баҳотием? айрӯи координата не, айрӯи чӣ? аз рӯи суръат. мақсад дар ҳар як сония шумо суръатам меёвем ва аз рӯи суръат мегӯем ки ҳаракат чӣ хале. саволи навбатӣ. ҳар як қитъаи роҳро варзишкар дар муддати як хелаи вақт тай намуд. дар кадом қитъа суръати варзишкар аз ҳама камтар буд? нигоҳ кунед. суръат гуфтесай ки муддати як хелаи вақт ва масофаҳо дорем. нигоҳ кунед. муддати як хелаи вақтҳо як хела ҳастанд. мега дар куҷо суръати варзишкар аз ҳама кам буд? суръат кам шавад, масофарам чӣ мешавад? кам мешавад. дар дарсҳои пешина мо фаҳмонда будем ки аз болои каср мутаносиби рост аст, бо поёни каср мутаносиби чӣ аст? чапа. яъне ки агар мо болои касрро кам кунем, ин ҳам чӣ мешавад? кам мешавад, барое ки мутаносиби чӣ аст? роста. яъне ки суръат кам шавад, баъд масофарам чӣ шавад? кам шавад. ва аз ҳама масофаи кам дар инҷа кадом масофаи? масофаи чӣ? s то масофаи чӣ? b. яъне ки аз s то чӣ? b. агар аз мо суръати зиёд мепурсид, нигоҳ кунед. v баробари s тақсими t. вақтҳои яхела, аммо суръати зиёд. суръати зиёд чӣ? масофаам чӣ мешавад? зиёд. аз ҳама масофаи зиёд дар куҷо дорем? аз a то куҷо? то b. ба фикрам ки фаҳмидед. саволи навбатӣ. мошин мунтазам ҳаракат карда ними давраро гузашт. бо рақамҳои 1 ва 2 чӣ ишора шудаанд? нигоҳ кунед. мошини мунтазам ҳаракат карда омад то иҷа расид. саволи роҳ ва кӯчишро мо дар дарси дуюм гузаштаем. ба фикрам дар дарси дуюм мо фаҳмонда будем ки хатте ки аз рӯи он ҷисм ҳаракат мекунад, инро чӣ меноманд? роҳ ё масир. хатте ки авваларо ба охира мепайвандад, инро чӣ мегӯянд? кӯчиш. яъне ки якум хат ин масир аст, яъне ки аз рӯи вай мо ҳаракат кардаем.
дуюм хат ин кучиш аст. Чӣ ба кучиш? Барое ки кучиш чӣ буд? Хате ки авваларо ба охира чикор мекард? Мепайваст. Агар рози авваларо ба охира пайваст кардестай, значит чӣ мешава? Кучиш. Хате ки аз рӯи мо ҳаракат мекунем, чӣ мешава? Роҳ. дар график вобастагии шитоби 4 варзишгар аз вақт тасвир ёфтааст, суръати кадом варзишгар аз ҳама зиёд аст? Ёктед. Мо дорем суръат, шитоб ва вақт. Ягон форма бигем ки ҳар сеями дар ҳамон ҷо бошад. Формаи чӣ? Шитоб. Формаи шитоб чӣ буд? А баробари В тақсими Т. Як савол аз мо чӣ пурсестай? Суръати варзишгар. Яъне ки мо бояд суръата биёвем. Вақте ки суръата меёвем, ҳамсоя қатъи крест поён мерава. Неки я мушкиле. Мо вей мо ҳамсоя ё крест надора. Значит ё чӣ мешаванд? Зарб мешаванд. А зарби Т. суръати зиёдтарин. Суръат зиёд шава, бояд шитоб зиёд шава ва вақт ҳам зиёд шава. Неки вақти ҳар чорша нигоҳ мекунем як хела. Да як хатан ку. Вақтошона ба назар намегирем. Суръат зиёд шава, бояд шитобам чӣ шава? Зиёд шава. Ай ҳама шитоби зиёд агар дар ҷа рақам монем, мисол 10, 20, 30, 40 монем, ай ҳама шитоби зиёда кадомиш дорад дар ҳамин ҷа? Ҷисми чандамаш? Якумаш. Яъне ки ҷавоби мо чанд шид? Як. мо чӣ хел кор кардем? Аз рӯи мутаносибият. Яъне ки суръат зиёд шава, бояд шитобам чӣ шава? Зиёд шава. Суръати зиёд, шитоби зиёд. Шитоби ай ҳама зиёд кадомиш дошт? Якумаш. Саволи навбатӣ. Саволи навбатӣ ин саволи 35-уми 40% аст. Яъне ки яке аз саволҳои душвори кинематика бигем мешавад. Саволе ки қиинтара фаҳмиданаш якум бор диданда. Неки ҳози мо сода карда ин савола чӣ кор мекунем? Мефаҳмонем. Нигоҳ кунед. Дар кадом қитъа ҷисм бо суръати доимӣ ҳаракат кард? Пеш аз он ки мо ин саволро фаҳмонем, мо чӣ кор мекунем? Мо ҳамин графикро як бор таҳлил мекунем. Таҳлили чӣ хали? ҳаракат аз рӯи суръат дихе мешид. ҳаракати мунтазам ва ҳаракати номунтазам. ҳаракати мунтазам ҳаракате ки дар он ҷо суръат доимӣ аст, ҳаракати номунтазам ҳаракате ки дар он суръат чӣ кор мекунад? Тағйир меёбад. Агар боз ҳаракати мунтазам суръат доимӣ буд, номунтазам суръат доимӣ набуд, яъне ки суръат тағйир меёфт. суръат ду намуд метавонист тағйир ёбад. Чӣ хали? як хела ва чӣ? ҳар хела. чӣ хали метавонист тағйир ёбад? як хела ва ҳар хела. нигоҳ кунед. як хела, ҳар хела. як хелаша мегуфтем собит шитоб, ҳар хелаша мегуфтем шитобдор. шитоб худиш чӣ буд? шитоб и тағйирёбии суръат буд дар воиди вақт. Яъне шитоб кай пайдо мешид? вақте суръат чӣ кор куна? тағйир ёба. Дар мунтазам суръат тағйир намеёфт, значит шитоб пайдо намешид. Дар собит шитоб, шитоб чӣ буд? шитоб чӣ буд? собит буд, яъне шитоб констант буд. Дар шитобдор шитоб констант набуд. ин мавзӯи се. мавзӯи сеюма барои ки ин графикро хушб фаҳмем, мавзӯи пешинара мавзӯро шумо аввал гӯш кунед, баъдан графикро кор кунед. нигоҳ кунед. алака таҳлил мекунем. ай А то Б шитоб кам шид. шитоб чӣ шид? Кам шид. шитоб кам шава, яъне ки шитоб нол нест, шитоб доимӣ нест. шитоб чӣ хали? Доим. шитоб тағйирёбанда, яъне шитоб доимӣ нест. А нобаробари констант. яъне ки ҳаракат чӣ хали мешава? шитобдор. чаро шитобдор нависем мешава? Барое ки шитоб нол нест гуфтем, яъне ки мунтазам нест, шитоб доимӣ нест. шитоб яъне ки собит шитоб нест. ва шитоб тағйир ёфтааст, мо ба хулоса меоем ки чӣ? шитобдор. ай Б то С шитоб ба нол баробар. шитоб ба чӣ баробар? Ба нол. ай Б то С шитоб нол. дар кадом намуди ҳаракат шитоб нол буд? дар ҳаракати чӣ? Мунтазам. дар ҷа ҳаракат чӣ хали? Мунтазам. ай С то Д шитоб чӣ шидестай? ай С то Д шитоб зиёд шидестай. мунтазам мешава? Не. чӣ ба? барое ки дар мунтазам шитоб нест. собит шитоб мешава? Не. чӣ ба? барое ки дар собит шитоб бояд шитоб доимӣ боша. ин чӣ мешава? шитобдор. ай С то Д ҳам чӣ мешава? шитобдор. ва охирон ай Д то Е. ай Д то Е шитоб доимӣ ай. шитоб чӣ ай? Доимӣ. яъне ки шитоб констант ай. мунтазам мешава? Не, барое ки шитоб нол нест. шитобдор мешава? Не, барое ки шитоб доимӣ ай, бояд дар шитобдор шитоб тағйирёбанда боша. ин чӣ мешава? Собит шитоб.
А баробари конс чӣ мешавад? Собит штоб. Акн ма се савол метим, шумо ҷавоб диҳед. Суръати доимӣ ҳаракат мунтазамай? ҳаракат мунтазамай. ҳаракат мунтазам боша, штоб нест. дар ки ҷои ҳамин ҷо ҳаракат мунтазам буд? дар қитъаи чӣ? Б3. агар шуморо пирса савол ки суръати якранг зиёд шуд, якранг зиёд шуд ё якранг кам шуд, ин собитштоб мешавад. Якранг зиёд шуд ё якранг кам шуд, чӣ мешавад? Собитштоб мешавад. куҷода собитштоб буд? Ай Д то Е. агар шумо пирса штобдор дар ки ҷо ҳаракат кардаги чӣ мегиред? Ай А то Б ё Ай С то Д. яъне ки Ай А то Б штобдор, Ай Б то С мунтазам, Ай С то Д штобдор, Ай Д то Е собитштоб. собитштоб метавонад ҳам афзуншаванда боша, ҳам чӣ боша? Камшаванда боша. саволи навбатӣ. мошиное ки дар расм тасвир ёфтааст дар як вақт аз нуқтаи А ҳаракатро сар карда дар фосилаҳои баробари вақт як гардиши пурра мекунанд. суръати ҳаракати кадом мошинҳо камтар аст? суръати ҳаракат аз рӯи давра. аз рӯи давра мо доштем суръати чӣ? Хатӣ. суръати хатӣ форма дошт. суръати хатӣ баробари L тақсими T. суръати хатӣ кадоме аз инҳо камтар аст? суръати хатӣ кай кам мешавад? вақти дарозӣ чӣ боша? кам боша. леки вақтҳо чиянд? дар як вақт меган. дар як вақт боша ва дар баробари вақт, дар фосилаи баробари вақт, яъне вақт доимӣ. вақт доимӣ боша ба назар намегирем. суръат кам шава, бояд дарозӣ ҳам чӣ шава? Кам шава. аз ҳама дарозии камтарин дар байни ин се давра кадомиш дора? чандумаш? Якамиш. яъне суръати хатии камтарин. саволи навбатии ҳамин савол аммо чӣ пурсидааст? суръати кунҷӣ. мо дар куҷои давра суръати кунҷӣ доштем? дар хотир доред? дар маркази давра. дар куҷо? дар маркази давра. суръати кунҷӣ форма дошт. суръати кунҷӣ баробари фи тақсими Т. дар фосилаи баробари вақт Т доимӣ аст. суръати кунҷии кадом мошин камтар аст? суръати кунҷӣ кай кам мешавад? вақте кунҷи ҳам чӣ бошад? кам бошад. аммо якум давраи марам як гардиш кунам ду пи мешавад, дуюм давраи марам як гардиш кунам ду пи мешавад, сеюм давраи марам як гардиш кунам чанд пи мешавад? ду пи мешавад. яъне ки кунҷи якум ба кунҷи дуюм ба кунҷи сеюм чӣ аст? баробар аст. кунҷҳо низ баробаранд. вақт доимӣ аст, кунҷ доимӣ аст, суръати кунҷӣ ҳам чӣ мешавад? як хела. аз сабабе ки ҳар дуё доимӣ шуданд, инам чӣ мекунанд? доимӣ мекунанд. фаҳмидед? дар чӣ? сақҳои дар расм тасвир ёфта аз нуқтаи А мунтазам ҳаракатро сар мекунад. агар сақҳо дар нуқтаи С аз ҳаракат боз монад, ба кадом кунҷ гардиш мекунад? нигоҳ кунед, хеле бад. як давра 360 градус. Ай А то А 360 градус. то нимша биям 180. 90, 180, 270, 360. 90, 180, 270 чанд? 360. оз мо то куҷо пурсидест? то нуқтаи С. нигоҳ кунед, якем туб аҳамият бидед. туб агар аи параи А боша, ин хето мехира. агар даи параи А боша, ин хето мехира. оз дау параи Ай А то С биёя. Ай А то Д 90, то С чанд мешава? 180. саволи навбатӣ. мошин аз рӯи масири дар расм тасвир ёфта ҳаракат мекунад. дар кадом нуқта мошин суръати хатии зиёдтарин дорад? яъне ки нигоҳ кунед, ира просто бояд фикр кунед. логика хатӣ суръатмона кай мо зиёд мекунем? вақте ки раҳмо рост боша. яъне ки раҳи рост дар иҷа чорумай. суръати зиёди суръати чӣ? зиёдтарин. агар суръати камтарин мегуфт, сари гардиш мегирифтем. барои ки сари гардиш дар ҳамаи мошина чӣ? остаҳия мекунанд. яъне ки дар рақами 3 суръати чӣ мешава? камтарин. дар рақами 4 чӣ мешава? суръати зиёдтарин. оз мо аз мо зиёдтарин пурсисай чӣ мешава? рақами 4. саволи навбатӣ. се мошин дар як вақт аз нуқтаи А ба муқобили як раваки соат ҳаракатро сар карданд. даври гардиши кадом мошин аз ҳама камтар аст? даври гардиш форма дорад. даври гардиш баробари Т тақсими N. даври гардиш кай кам мешава? вақте шумораи гардиш чӣ боша? зиёд боша. аз А ҳамашон сар кардагиянд. сеюм ҷисм ихе омадагианд ки чӣ мега? муқобил мега. соат ихе то мехиранд ки муқобил омадаста. иш чанқа гардиш кадай? 0.25. иш чанқа омадай? 0.5. иш чанқа омадай? 0.75. ба мо дар кор буд ки даври кам не ки шумораи гардиши чӣ? зиёд. дар иҷа ай ҳама шумораи гардиши зиёда кадомиш дора? 0.75. ин ҷисми чандумай? ҷисми якум. яъне ки ҷавоби мо чанд мешава? ҷисми якум. саволи навбатӣ. самти шитоби марказрави тубро ҳангоми ба мавқеи А расида нишон диҳед.
ҳозир аввал барои ки мо шитоби марказраво муайян кунем бояд аввал марказа муайян кунем. Маркази мо ҳозир рақами 0 рақами 0 марказа. Кадоме аз ин рақамҳо ба сӯи 0 равонаанд? шитоби марказраво ба марказ мерафт ку. Кадоме аз ин рақамҳо ба сӯи 0 чи равонаанд? аз инҷа нигоҳ мекунем ки то рақами чанд рафтеста ба марказ? Рақами 3. ҷавоб чанд мешава? 3. ва саволи навбатӣ. нуқтаи материалӣ аз рӯи давра дар расм тасвир ёфта ба самти ақрабаки соат ҳаракат мекунад. Самти векторҳои сурати хатӣ ва шитоби марказраво нишон диҳед. нигоҳ кунед. ҳозир ин хето хӯриста ба самти ақрабаки соат. агар мо ҳам хето хӯрем мо сурати хатӣ дорем. мақсад дар рӯи давра сурати хатӣ мо ҳамин хел бояд тоохӯра. шид ҳозир кадом адади ҳами ба ҳами тарз туғрӣ гирифтааст? рақами чанд? 4. яъне ки ҳамин хел то хӯрдааст рақами чандаи 4. агар муқобили ақрабаки соат мешид рақами чанд мешид? 1. яъне сурати хатии мо 4 леки ғайри сурати хатӣ бояд мо чӣ пирсага? шитоби марказраво. шитоби марказраво осона. шитоби марказраво бояд ба ки ҷо рава? ба марказ рава. марказ рақами чандае? рақами 2. шитоби марказраво мо чандае? 2. рақами 4 сурати хатӣ, рақами 2 чӣ? шитоби марказраво. ва ин буд графикҳо, як дарси дигари графикҳо. ба фикрам ки графикҳои кинематика ба анҷом мерасад ва баъди ин дарс мо сар мекунем масъалаҳои кинематикаро. бо шумо будам ман Ғафур Фалиакбар. ташаккур ба диққататон.